Салом алейкум, дӯстони азиз. Бо дархости зиёди шумоён омадем ба ҷои фурӯши портерҳо, Кия Бонгоҳҳо. Дӯстон, ҳозир то ҳадди имкон аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем. Агар наво писанди шумо бошад, ҳатман фурӯшонам лайк монданро фаромӯш накунед. Боқӣ сарбаланду онро. Чӣ хеле ки дида истодед, дӯстони азиз, мошино зиёд. Мана дар бозор бисёр мошино ба фурӯш гузошта шудааст. Ҳозир мо то ҳадди имкон аз нарху навои мошинҳо барои шумо маълумот медиҳем, дӯстон. Мана, дӯстони азиз, Портер 2, соли бароришаш 2010, мошин вагон мебошад. Манин намуди берунаи мошин. Мана мотораш 126 CRD мебошад. Ман ин ҷои боркашониш, дӯстон, чӣ хеле ки дида истодед, бисёр дар ҳолати хуб. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Мана инҷо расходашам нависагӣ 10-та ва 100-та мегардад, дӯстони азиз. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 213 000 километр пробег. Мана ин ҳолати салони мошин боз, мана ҳолати салони мошин бисёр дар ҳолати хуб. Сиденьяҳошам кожаный мебошад. Ҳозир аз нархашам пурсо мешем. Чанд пул, ако? Нархаш 80 000, бо савдо мешавад. Нархи мошин 80 000 сомон, бо савдо мешавад. Солаш 2010. Телефон барои маълумот 92 749 09 99, 92 911 00 59. Марҳамат, занг занед ва соҳиби ҳамин Мана ман соҳиба. Портер 2-и замонаи шавитон. Мана соҳиба. Портер 2, соли барориш 2007, дӯстони азиз, мошин вагон мебошад, мотораш интеркулер. Ман ин ҷои боркашонии мошин бисёр дар як ҳолати хуб. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Хай, ҳозир барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. Дӯстони азиз, камтар ҳаво шамолтар, агар овозому беза фуромдагӣ бошад, аз шумо узр мепурсам. Ва инҷо расходашам нависагӣ 10-та ва 100-та гуфта нависагӣ. Дохили салонаша мебинем. Ду электропакет, коробкаш механика, кондиционерош кор мекунад. Ва инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 336 000 километр, дӯстони азиз. Боз ва ин сиденьяш кожаный мебошад. Мана ва инҷа ҳамда минибар ҳаст. Дар бисёри портерҳо ҳамин минибар дида намешавад. Ин боз минибарашам ҳаст, дӯстони азиз. Ва ин ҳолати салони мошин. Нархаш чанд пул, ако? Нархи мошин 85 000 сомон, бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 842 10 20. Портер 2, соли бароришаш 2010, дӯстони азиз, мошин вагонӣ мебошад. Мотораш мана чӣ хеле ки дида истодед, 126 CRD. Ман ин намуди берунаи мошин, ман ин ҷои боркашониш. Ман ин намуд аз қафои мошин, дӯстони азиз. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Мана инҷо расходашам нависагӣ 10-та ва 100-та гуфта нависагӣ. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, ва инҷа CD плеер дорад. Боз ва инҷа сиденье обогрев. Мана. Ҳолати салони мошин. Чанд пул гусасид ако? 75. Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 702 00 00. Мана дӯстони азиз, боз як Портер 2 соли бароришаш 2010. Мани намуди бернаи мошин, мотораш CRD мебошад. Инҷа расходашам несигӣ. 10 та сахта гуфта. Мани ҷои боркашониш дӯстони азиз. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Агар навор писанди шумо бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Чӣ хеле ки гуфтем, ин расходашам нест ки 10 та сахта гуфта. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад, сиденьяш обогрев, пробегаш 246 ҳазор километр пробег. Сиденьяш кожаный мебошад, боз менинҷанда минибарам дорад, дӯстон мена. Нархаш чанд пул ако? Нархи мошин 75 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 702 00 00. Kia Bongo 3 соли барориш 2007 дӯстони азиз. Мошин гаштагӣ шаҳри Хуҷанд ба гаштагӣ. Мани намуди бернаи мошин. Мани ҷои боркашониш дӯстон. Бо махи бортоша баланд кардагӣ, дополнительный баланд кардагӣ. Мана барои боркашонӣ бисёр ҳам мувофиқ. Мани намуд аз қафои мошин. Мана мотораш чанд? Мотораш 2.9 будааст, CRD дӯстон. Мана инам расходаш 10 та сахта. Ман инҷа ду электропакет, коробкаш механика, ман инҷа CD плеер дорад дӯстон. Мана обогрев сидени, пробегаш 273 ҳазор километр пробег. Ман сиденьяш кожаный, боз ман инҷа минибарам ҳаст. Мана агар сафар ба ҷоҳои дур ба мерафтагӣ бошам, ба ҳазур ман инҷа мисол камтар хӯрокҳои сабои гирифтагӣ бошам, монда хӯрда мешавад. Ако нархаш чанд пул? Чанд пул? Нархи мошин 80 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 721 71 81. Портер 2 соли бароришаш 2006 дӯстони азиз. Мотораш интеркулер. Ик ҷо гаштагӣ ако? Мошин шаҳри Истаравшан ба гаштагӣ дӯстони азиз. Ман ин ҷои боркашониш. Намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Инам чӣ хеле ки медонед, расходаш 10 та сахта мегардад дӯстон. Дохили салон ду электрооина, коробкаш механика. Ман инҷа CD плеер дорад, пробегаш 227 ҳазор километр пробег. Сиденьяш кожаный мебошад. Мана инҷа рақами телефоншонам нависиги, ҳозир мефаҳмем. Нархаш чанд пул ако? Нархи мошин 70 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 809 09 96 98 732 02 14. Портер 1 соли барориш 2003 дӯстони азиз. Мошин гаштагӣ пролетар ба гаштагӣ будааст. Ман ин намуди бернаи мошин. Мана чӣ хеле ки дида истодед. Мотораш чӣ хеле ако? Не, интеркулер метиде мотор. Мотораш простой будааст. Мана ин ҷои боркашониш. Хеле ки дида истодаед. Намуд аз қафои мошин. Хай расходи инам навистагӣ 10 ва 100 гуфта навистагӣ дӯстон. Ҳозир аз дохили салонаш барои шумо маълумот медиҳем. Мана расход чӣ хеле ки дида истодаед 10 ва 100 гуфта навистагӣ. Ду электропакет, коробкаш механика. Коробкаш механика, инҷа магнитофон дорад. Пробегаш 215 000 километр. Ёдовар мешавем, кондиционерош ҳам кор мекунад. Боз ман ин миёни сидениш чӣ хеле ки дида истодаед минибарам дорад. Мисол роҳҳои дур ба сафар кунитон ба ҳазур як чиз ин чизе хӯрда рафта мешавад. Ако нархиша чанд пул гуфтасед? 55. Нархи мошин 55 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 804 92 804 78 31 78 31. Портер 1 соли бароришаш 98. Дӯстони азиз, мошин гаштагӣ қатаған ба гаштагӣ гуфтосия. Мана намуди берунаш, ман ин ҷои боркашониш. Ҳай мошин анча хизмат кираги дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Инам ҳамин расходаш 10 ва 100 ё бисёриш. Дохили салон ду электропакет. Инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 315 000 километр пробег. 40 000 сомон. Нархи мошин 40 000 сомон гузозиям бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 802 61 00. Ҳамехеми? Ҳа? 802 61 00 дӯстони азиз. Портер 1 соли барориш 2004. Мошин пролетар ба гаштагӣ. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин ҷои боркашониш. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Мана инҷа расходашам нависагӣ 10 та 100 мегардад гуфта. Ман ин дохили салон ду электропакет. Ин мотораш чӣ хел? Интеркулерми ё простойми? Простой мотораш. Ин коробкаш механика. Инҷа CD плеер дорад. Пробегаш 326 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед, мана ҳолаташ бисёр хуб. Нархаш чанд пул ако? 63. Нархи мошин 63 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 789 23 23 98 791 09 50. Портер 1 соли барориш 2002 дӯстони азиз. Борташам ини думе. Ман ин намуди берунаи мошин. Мана дӯстони азиз, ҷои боркашониш, бортош борти Портер 2 гуфтосия. Элван? Мошин Элван гуфтосиям дарозаш дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Аз дохили салонаш ҳозир барои шумо маълумот медиҳем. Мана инҷа расходиши несиги 10 та 100 гуфта. Курлаш мебелли.